нафароне ки ҳастанд, блогерҳое ҳастанд ки ҳа мекунанд, лекин вақте кор дар хайр омад чунаян намуд зиқ мегиранд, я намуд музикаҳое чӣ мемонад. бародаро чӣ хеле ҳастен, ҳамон хел бимонед. Худованд ҳамаро дар дилаш меандозад. кори хайр мекунад, кори бад мекунад, кори чӣ мекунад, ба зиқи ту ягон чизи дигар видео дар биромад барои хайр пул ҷамъ мекунед. озод гап зад. мақсад муҳоҷирои мо ки дар Москва ҳастанд, ҳамон қадар меҳнат мекунанд дар хунукиҳо, бисёр хайршон дар одамои камбизоат расида гардид дар Тоҷикистон ва имрӯз акнун эҳтиёҷ ба хайри ҳамаи мо шумо доранд. мо намегӯем ки дар рӯи экран карта ҳастаи, дар ин карта шуд партоем. мо ягон карта намегузорем, танҳо хоҳиши мо ма аз ҳисоби худам мекунем, яъне ки канали худам мехоҳам ки овози маро бишнаванд муҳоҷиро. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз. хуш омадед ба канали Ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. аввалан аз сиҳати шумо пурсон мешавам. дар ин рӯзҳое ки бисёр ҳама парешон аст, фикр мекунам ки хуб ҳастен, тинҷ ҳастен ва худованд ҳамеша хушҳолу хушбахт бошед. ва имрӯз хостам як видео барои тамоми муҳоҷирон ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, муҳоҷир ҳастанд, як каме ҳам бошад дилтии аз тарафи худам, яъне аз канали Ҳамнаво барои шумо як-ду сухан гӯям. дар ин рӯзҳои сахт, дар ин рӯзҳое ки мардум дар карантин ҳастанд ва рости гап баромада наметавонанд аз хона, ба ҳамаи шумо аввалан тансиҳатӣ хоҳонам ва сабри ҷамил хоҳонам. айни ҳол бисёр муҳоҷирои мо бекор ҳастанд, чӣ падарон бошад, чӣ модарон, чӣ апоу хоҳаро ва чӣ бародарону додаромон. ва фикр мекунам ки иншоаллоҳ дар вақтҳои наздик ин вабо, яъне ин беморие ки дар тамоми дунё паҳн шуд, аз байн меравад ба хости худованд. нафароне ки эҳтиёҷманд буданд дар вақтш дар Тоҷикистон, ки бисёри блогерҳо ин кора кардагиянд, яъне дар вақтш бисёр мардуми мо эҳтиёҷ доштанд ба кӯмаки муҳоҷирон, ки муҳоҷирон чун ба як ҳолу зор маира дар ҳамаи ҷо мегӯм, дар назди ҳама мегӯм ки мақсад муҳоҷирои мо ки дар Москва ҳастанд, худ чун аз ҳамон қадар меҳнат мекунанд дар хунукиҳо, бисёр хайршон дар одамои камбизоат расида гардид дар Тоҷикистон ва имрӯз акнун эҳтиёҷ ба хайри ҳамаи мо шумо доранд. яъне фикр мекунем ки ин яке аз хайрҳое мешавад ки ҳозир онҳо эҳтиёҷ ба ҳар яки мо доранд. мо намегӯем ки дар рӯи экран карта ҳастаи, дар ин карта шуд партоем. мо танҳо хоҳиш мекунем ки шумо, яъне бародарое ки як хелошон дар шодшон мақсад сум доранд, яъне ба ақли кардагиянд ки мақсад як рӯз не як рӯз як коро мешавад. хулоса гап дар шодтутон боша. фикр мекунем ки бародаро дар Москва кор кардестанд, яъне ёрдам кардестанд, кӯмаки худшона расондестанд ва шумо бо онҳо тамос гиред ва ҳатман хайри худтона мақсад расонед, беҳтарин хайрҳо мешавад. ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидим, дар омадам камтар рости гап нороҳат шидам бугум. ба чӣ хотир? ба хотире ки бисёр бародарои мо буданд, мақсад хайр мекарданд дар вақташ, ҳозир гап мешнаванд ё ин ки иш гапи иша мезанад, иш гапи уша. рости гап ин кори хайр ба як кас мақсад намешавад. ҳама каса якҷоя мешавем ва худмон рафта хайр мекунем. мисол нафароне ки ҳастанд мегӯянд ки наи картаи моа балон, ман чанд хайре ки кардагиам, мисол дар канали ма ҳастае, як хел хайрое ки ман мекунам, мисол бисёрш миннат нашавад, худам кардагиам, ай ҳисоби ё канал боша, ай ҳисоби чизе боша, ай худам кардагиам. лекин мегӯям бисёри ҳозир мумкин бигӯянд ки худат хайр намекунӣ. ман бачени зурастам мекунам, ман дар Москва нестам ва ҳамин коре ки ман кардестам шояд яке аз беҳтаринҳо шавад. ба ҳамин хотир дӯстон фикр мекунам ки ин корро биёед якҷоя давом метем ва якҷоя ба онҳо кӯмак мерасонем. ба ҳамин хотир дӯстон, ҳозир ҳар як падару модароне ки дар Москва ҳастанд эҳтиёҷ ба мо доранд. мо ягон карта намегузорем, танҳо хоҳиши мо. ман хостам ки бисёри ҳозир кардеста ҳамин корора, лекин ман аз ҳисоби худам мекунам, яъне ки чӣ хел бигӯм, канали худам мехоҳам ки овози маро бишнаванд муҳоҷиро. бисёр 90% тамошобинои мо ами канали Ҳамнаво мисол бародаро модарои муҳоҷири мо ҳастанд ва ҳозир онҳо ки дар замони танг ҳастанд, яъне дар замоне чӣ хел бигӯм мушкилӣ доранд, яъне як эҳтиёҷ ба як нон доранд, шояд эҳтиёҷ ба як хлеб доранд, эҳтиёҷ ба чизи дигар доранд
ва биёед якҷоя меравем онҳоро хабар мегирем, дасти кӯмаки худро мерасонем. Нафароне ки ҳастанд, блогерҳое ҳастанд ки ҳа мекунанд, лекин вақте ки кор дар хайр омад хчоная намуд зиқ мегиранд, я намуд музикое чӣ мемонад. Бародаро чӣ хеле ҳастен, ҳамон хел бимонед. Мақсади гапи ма ки яъне ба музикаи ту мондан бахта зиқ гирифтан, ямон кас мақсад чӣ намеша. Ҳар касе худованд дар дили худаш ба андоза мерава ба хости худаш мекуна, ба хости худованд мерава кӯмаки хича мекуна. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, хитона хеле бечора нагирен дар видео, чӣ хеле бошен, ҳамон хел гап занен. ӯ бародарону модароне ки хайр мекунанд, ӯ зиқии шуморо нигоҳ намекунад. барои ҳамин хитона зиқ нагирен, мардума зиқ накунед. Мардум иншоалло ки бо роҳи хича меёва, бо ризқи хича меёва. ба ҳамин хотир озод гап занем. Биброен салом алейкум, чӣ хеле ки видеои пешина да гап мезанем, ҳамон хел гап занем. Чӣ ки зиқта зиқ мегири, кимчи мекунӣ. Худованд ҳамаро дар дилаш меандозад. кори хайр мекуна, кори бад мекуна, кори чӣ мекуна, ба зиқи ту ягон чизи дига намеша. Ба ҳамин хотир видеода биромади барои хайр пул ҷамъ мекунед. озод гап занед. хитона зиқ нагирен, қабақотона надозен, музикои слаби намонен. чӣ хеле ки бошен, ҳамон хел гап занед. ҳар як бародару падарону модароне ки хайр мекунанд, фикр мекунем ки ба зиқии ту не, ба ҳамон дилаш кор мекунад, ба хости худованд. Зиндаву саломат бошен. фикр мекунем ки як хайр аз канали мо шавад, як сабаб аз канали мо шавад ва ман овози худма мерасонам ба ҳамо ки танҳо нестен. иншоалло ки ин рӯзо ҳам як тараф мешавад, боз ҳама ба кори худаш. номерои телефоншам мемонем, ҳамаш хатон суҳбат кунем, чӣ хайр каданем, аз барои худам акаунта хатон хайр кунем. ман фақат видеома мекунем, мепартом, шумо дастгирӣ кунем. ҳуҷҷатота ҷоя ки бинем дорам. ҳуҷҷатои ҳамишаям ба фикрам набиартеш стимурайам мо ҳуҷҷатошам аста бе ҳуҷҷат накардем. омем дидем намисол ҳуҷҷатшо бо нишонтунем. бояд чикор кунам? он карта дорем, карта ба номи худат. карта ҳаста, мисол номи фамилия чия, номи фамилия ба номи фамилия ки он кас хайр мекард, ё номи фамилияш кати ба номи мисол номи фамилия Самуил Калрон Ширинович. дар рӯи экран менависем. бародарои азиз, кадоме ки мисол дасти кӯмак дароз карданем ба ҳамин акамон, ина номи фамилияш дар рӯи экран мемонад бо мо, номерои телефоншам мемонад. ҳамаша хитон суҳбат кунем, чӣ хайр каданем, аз барои худам акаунта хитон хайр кунем. ман фақат видеома мекунем, мепартом, шумо дастгирӣ кунем. бо ягон чизи дига гуфтанӣ якдам бародарам хоҳиш мекунам ки кӯмаки худшона ба мо расонанд, то ки мо рафта таовати худро гирем, баргардем ба пеш падару мадар. тамози ҳуҷҷатота ҷоя ки бинем дорам. ҳуҷҷатои ҳамишаям ба фикрам ҳамаша аз мо похштар ба навор мегирем. айми аз духтурана ё ҳамаш яъне дастошо намешавад. тандурустиш ҳамаш қонун қоида қатъия дуруқат ҳамаша аз бо мо навор мегирем. бояд чикор кунем ака шумо, яъне оператсия кунам дигар монлои ба ин ҷавон ҳеч намекунам. ҳай ҳуҷҷатош ҳамиҷая ҳамаш инани ёш чия томографиё набиартеш стимурайам стимурайам бачаҳо бибинем. хеле духтарш бо хубтар мекунам. як рӯз арҷа акнун намефаҳмем ва бо қай кадоме ки мисол мефаҳмем бо худаш якта ба якта мефаҳмонам. бо ихелаки мисол фақат гап дар пул нестае, яборам боша асбалача буписенане ки кадоме ки бо шинос дорем дар
Тоҷикистон бошад, дар ҷое ки мисол дод хеле хуб бошад, ҳамон ба воситаи ҳамон метавонем ки ёрдам кунем ва ҳамон яки рафшам ё меравад пеш. Ҳал чанди? 94. Зани кӯдак надора, оиладор неста, яъне бояд оператсия шавад. Чӣ шавад? Куҷо шавад? ҳаромағз оператсия кунанд. Хай дахш доргӯ бошен, кадоме ки бо кӯмак карда метавонен марамат карда ному фамилияш мебурад дар рӯи экран, бо номерои телефонаш карта торисрача мегирем, мемонем. Хай чанд қари айдисон бия хайр кунем, бародари шуро таваллуд мекунем. Ай дигаш ай насибу тақдир. Видеоро ҳама ҷода паҳн кунем, то ки дигарро бубинанд, то видеои анда хилонигаронтон бошад. ҳамеша дар ҳаққи муҳоҷирон шумо ҳам дуо кунед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.